ассалому алайкум. Ёд мегирем ба заршонда ҷудо кардан бо ёрдами КТУ. КТУ гуфта чиро мегӯянд? Калонтарин тақсимкунандаи умумӣ. Менависем ба зарбшавандаҳо ҷудо кардан. бо ёрдами чӣ? Бо ёрдами КТУ. КТУ чӣ маъно дорад? Калонтарин тақсимкунандаи умумӣ. биёед якум мекунем. Якумаш чӣ маъно дорад ба заршонда ҷудо кардан? Агар ман нависем, ман навихем 4х ҷамъи 8 як бенависем бен 6х ҷамъи 8. 6х ҷамъи 8 ба назари шумо ҳамин чия? Ҳамин як аъзогия ё ки бисёр аъзогӣ? ба фикри ман чия? ин чия? Бисёр аъзогӣ. Барои чӣ бисёр аъзогӣ? Барои он ки мо гуфтем ки як аъзогӣ кадом вақт мешавад? Вақте ки дар байнашон фақат зар бошад. дар ин ҳолат чия? Дар байни 6х зарбай, лекин дар байни х ва 8 чия? ҷамъай. по-другому говоря, дигар хел бигем, агар 6х як аъзогӣ якумай, 8 як аъзогӣ дуюмай, ҳардушон ҷамъш мешавад бисёр аъзогӣ. маъна ки ба заршонда ҷудо кардан чӣ маъно дорад? Маъноеро дорад ки ба намуди як аъзогӣ овардан. бо ёрдами чӣ? Бо ёрдами КТУ. маъна ки калонтарин тақсимкунандаи чӣ маъно дорад? Савол. ҳам 6 на коэффициенти якумш чандай? Коэффициенти якумш 6ай. Коэффициенти дуюмш чандай? Коэффициенти дуюмш 8ай. ҳам 6 ҳам 8 ба чанд тақсим мешаванд? ҳам 6 ҳам 8 ба чанд тақсим мешаванд? розӣ ҳастем ки ҳардушон ба чанд тақсим мешаванд? Ба 2. барои қадар мегӯянд ки тақсимкунандаи умумишон чандай? 2ай. барои чӣ тақсимкунандаи умумишон 2? Барои ки ҳам 6 ба 2 тақсим мешавад, ҳам 8 ба 2 тақсим мешавад. менависем КТУшон чанд будай? 6 ва 8 2 будай. ана ки қавзора мекушоем, мегӯем ки 2 кара чанд? 2 кара чанд метиҳад 6х? 2 кара 3х метиҳад чӣ? 6х. 2 кара чанд метиҳад 8? 2 кара 4 метиҳад чӣ? 8. ина мо чӣ кор кардем? Ба зарфшавандаҳо ҷудо кардем. ё ки ба намуди чӣ? Ба намуди як аъзогӣ овардем. барои чӣ ана иш як аъзогиаю? Барои чӣ иш не? Барои он ки дар инҷа чиай? Дар байни х ва 8 барои он ки 6х ҷамъи 8ай, анош ҷамъ шудистанд. дар ин ҳолат боша, агар гуфтем дар байни ҳарфу қавс ё ки ҳарфу ададу қавс зарбо бошанд, ҳамонро мегӯянд як аъзогӣ. ана инҷа бинед, дар байни 2 қавс чиай? Зарбай. ин маъноеро дорад ки чиай? Як аъзогиай. биёед ҳал мекунем ё мисоли дигар. масалан, агар ман нависам масалан нависем агар nx ҷамъи 12. бо ҳамун савол. коэффициенти якумш 9ай, коэффициенти дуюмш 12ай. КТУи ё ки по-другому говоря, ҳам 9 ҳам 12 ба чӣ тақсим мешаванд? КТУи 9 12 чандай? КТУи 9 12 чандай? КТУи 9 12 3ай. барои чӣ 3? Барои он ки ҳам 9 ба 3 тақсим мешавад, ҳам 12 ба 3 тақсим мешавад. менависем чӣ? 3. қавзора мекушоем бо ҳамун савол. 3 кара чанд метиҳад 9х? 3 кара 3х. 3 кара чанд метиҳад 12? 3 кара 4. яъне як мисоли дига менависем, идофа камтар ҳаракат мекунем ки мушкилтараш кунем. акун мушкилтар дар чӣ мешавад? Масалан, агар ман нависам 12х ҷамъи 18 ё ки таъри 18 ва бугум ба заршондаҳо ҷудо кунем бо ёрдами чӣ? Бо ёрдами КТУ. барои чӣ КТУро истифода бурда мекунем? Барои он ки 12 ва 18 коэффициентуанд. 12 ва 18 тақсимкунандаи умумӣ доранд ё ки ҳардушон ба як адад тақсим мешаванд? Аслан ҳардушон ба як адад тақсим мешаванд. шумо гуфтан мумкинай ҳардуш ба 2 тақсим мешавад. рост, ҳардуш ба 2 тақсим мешавад. лекин бо ҳардуш ба чӣ тақсим мешавад? ҳардушам ба 3 тақсим мешавад. ҳардушам ба чанд тақсим мешавад? Ба 6 тақсим мешавад. ана нигоҳ кунед. ҳам ба 2 тақсим мешудиянд, ҳам ба 3 тақсим мешудиянд, ҳам ба 6 тақсим мешудиянд. кадомиша мегирем? ҳамое ки калонтаринай. барои ки КТУ чӣ маъно дорад? Калонтаринша бигӣ мега. Калонтарин тақсимкунандаи умумӣ. Калонтариншон чандай? 6ай. ҳам 12 ба 6 тақсим мешавад, ҳам 18 ба 6 тақсим мешавад. менависем 6. қавзора мекушоем. 6 кара чанд метиҳад 12х? 6 кара 2х метиҳад чӣ? 12х. 6 кара чанд метиҳад минуси 18? 6 кара минуси 3 метиҳад чӣ? Минуси 18. агар ёша фаҳмидагӣ бошед, биёед мегзарем ба мисолҳои камтар мушкилтараш. мушкилтараш чӣ мешавад? агар анаихе бошад, масалан
12 x дараҷааш 4 ҷамъи 9 x дараҷааш 3. анаки ниё кунем. Барои иша фаҳмидан як чизгар аҳамият диҳем, ки 12 ва 9 ба ғайр аз оне ки онҳо КТУ доранд, мақсад ҳардушон ба яде тақсим мешаванд. Бу дар инҷа чи ҳастай? Ҳам якум як азоги x дора, ҳам дуюм ҷамъшавандаам чӣ дора? X дора. Барои ҳам қадар x ҳам бировардан накора, лекин мо x-ҳоро чӣ хел мебирорем? Менависем барои як дута нома, масалан Али ва Вали. фарз кардем, ки Али 3 хар дора, Вали боша 4 та ин харгӯш бигем, ҳайвонои камтар хушнудтар. 3 харгӯшу 4 харгӯш. Анаки ман меом пеши Алию Вали, мегӯям, ки ай ҳардутон ман мехоҳам, ки баробар миқдори баробари чӣ? Харгӯшҳоро бигирам. Ай ҳардут миқдори баробара. Анаки ман меом мегӯям, ки метавонам, ана савол ба шумо, ман метавонам, ки ай ҳардушон, ай ҳар якташон 4таи харгӯш бигирам? аз самдели наметавонам. Барои чӣ? Барои ки ман агар пеши Вали биём бигӯям, метавонӣ 4та харгӯш дода? Вали мегӯяд ҳо, ман 4та харгӯш дорам. пеши Али биём бигӯям, ки 3та харгӯш дода метавонӣ? Мегӯяд эй 4та харгӯш дода метавонӣ? Мегӯяд не, ман 4та харгӯш дода наметавонам, барои ки ман чанда дорам ҳамагӣ? 3та дорам. Барои ҳам қадар савол як бори дигар, ай ҳам Вали, ай ҳам Али чандтаи харгӯш ман гирифта метавонам? Ман метавонам ё 3таи бигирам, 3таи 6тауш, ёки 2таи бигирам, ёки 1таи бигирам. лекин азбаси гуфтагӣ калонтарин тақсимкунандаи умӣ бояд барои чӣ бигирам? Бояд чӣ бигирам? Калонтарин ша. Калонтарин чанд мешавад? 3 харгӯш мешавад. барои ҳам қадар менависем. Чӣ мегӯем, ки яъне иш 3 харгӯш, иш 4 харгӯш, чандтаи гирифта мумкин аст ҳардуш? 3таи. Якум КТУи ададҳоро менависем. 12 ва 9 ҳардушон КТУшон чандае? КТУшон 3. Барои чӣ 3? Барои ки ҳам 12 ба 3 тақсим мешавад, ҳам 9 ба чӣ? Ба 3 тақсим мешавад. Менависем 3. анаки иш 3 харгӯш дора, иш 4 харгӯш дора. Мумкин аст 4таи бировардам? Бировардан мумкин нест 4та. Барои чӣ? Барои ки иш 4та дора, иш 4та надора. Барои ҳам 3таи менависем. анаки 3x дар дараҷаи 3 зарби чанд, зарби чӣ кунем, ки бишавад 12x дар дараҷаи 4. барои савол метиҳем 3 кара чанд метиҳад 12? 3 кара 4. x дар дараҷаи 3 зарби чӣ хели x кунем, ки x дар дараҷаи 4 шавад? анаки ин хелайда 3x дараҷаи 3 зарби чӣ кунем, ки 12x дараҷаи 4 шавад? розӣ ҳастем, ки зарби 4ш кунем 12 мешавад? барое ки дараҷааш 4 шавад, ку яктаи дига x чӣ карда мекунем? Зарб мекунем. барои он ки ҳангоми зарб чӣ кор мекунем? мо гуфта будем дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. 3 ҷамъи 1 мешавад чӣ? 4. барои қадар менависем x-и холӣ, то ин ки чӣ? ҷавобаш 4 шавад. анаки 3x дар дараҷаи 3 зарби чанд кунем, ки шавад 9x дар дараҷаи 3? зарби чӣ? 3-и холӣ. барои чӣ 3-и холӣ? метавонем ки дар баъри 3x нависем? Не. барои чӣ? барои ки агар x нависем, вақте ки ман 3x дараҷаи 3-ро ба 3x зарб мезанам, мешавад 9x дар дараҷаи 4. айҷа чӣ гуфтагӣ? гуфтагӣ ки дараҷаи 3 бошад. мақсад ки 3 бояд зиёд нашавад. барои зиёд нашуданаш бояд x мо нанависем. ана мешавад ҷавобаш. ин якта дига менависем. якта дига чӣ мешавад? 20x дараҷааш 5 ҷамъи 12x дараҷааш 2. бо ҳамун савол 20 و 12 ҳардушон КТУшон чандае? КТУи 20 و 12 чандае? КТУи 20 و 12 КТУи 20 و 12 чандае? 20 و 12 4 ай. менависем 4. барои чӣ? ҳам анаки x дараҷааш 5 x дараҷааш 2 ай. чандтаи бировардан мумкин ба фикри шумо? овоз канда шид, барои он қадар ман эсношан худам каминтаре медам. 2та x ай, 5та x ай, ай ҳама бисёр бировардан мумкин аст 2та. барои чӣ 5та мумкин нест? барои ки дуюмгиш надора. 4x дараҷааш 2 зарби чӣ кунем, ки 20x дараҷааш 5 шавад? 4 зарби чанд метиҳад 20? 4 зарби 5 метиҳад 20. x дараҷааш 2 ба x дараҷааш чанд зарб занем, ки x дараҷааш 5 шавад? ба x дараҷааш чӣ? 3. анаки 4x дараҷааш 2 ба чӣ зарб занем, ки шавад 12x дараҷааш 2? 4 зарби 3 мекунем, мешавад 12. x дараҷааш 2 ки ҳастай, ба ягон x зарб намезанем, барое ки мо мехоҳем ки дараҷааш 2 беста. барои қадар x дига нависан дар кор нестай. анаки охирон мисол чӣ мешавад? охирон мисол мешавад 24x дар дараҷаи 2, ҳозир 6 кор мекунем, мешавад 2. ана тарҳи 18x-и холӣ. бо ҳамун савол КТУи 24 ва 18 чандае? КТУи 24 ва 18 6 ай, барои ки ҳардушонам ба чанд? Ба 6 тақсим мешаванд.
بریم قاضی میگیریم. چی بنویسیم؟ بنویسیم 6. برای که هم 24 هم 18 تقسیمش هم به 6 انا میره میگن که تیو یعنی که یکمش دتا ایکس داره دیمگیش یک تا ایکس داره. من در نظر دارم درجه هاشه چند تای برآورده ممکنه یک تایی. برای چی دتا برآورده ممکن نیست؟ برای که دیمش نداره دتا. انا که 6 ایکس با چی ضرب زدیم که شبه 24 ایکس در درجه 2. 6 کرا چند 24 میتیه؟ 6 کرا 4. بعد ایکس با ایکس ضرب میزنیم میشه چی ایکس در درجه 2 برام 6 ایکس در 24 ایکس میتیه. انا که 6 ایکس با چه ضرب زدیم که شبه مینوس 18 ایکس با مینوس 3 و همین تمام.